Аҳрор Сиддиков, сароянда ва навозандаи моҳир, 24 майи соли 1987 дар шаҳри Конибодом дар оилаи ронанда чашм ба олами ҳастӣ кушод. аз овони хурдӣ ба санъат завқи баланд дошт ва маҳз ана ҳамин меҳр аҳрори ҷавонро пас аз хатми мактаби миёна ба коллеҷи санъати ба номи Содирхон ҳофизи шаҳри Хуҷанд бурд. соли 2009 коллеҷи номбурдаро боз сарбаландӣ хатм намуд. ногуфта намонад ки Аҳрор Сиддиков хизмати модарватанро ба ҷо овардааст. солҳои сарбоз буданаш дар бисёр чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва берун аз марзи кишвар ширкат намудааст. то имрӯз баҳри мухлисону ҳаводоронаш зиёда аз 50 то суруду клипҳояшро пешкаш намудааст. Аҳрор Сиддиков на танҳо сароянда, балки бастакори хуб низ ҳаст. суруди аввалинаш: